Дуруд тамошобинони азиз, мавзӯи худамонро оиди омӯзиши HTML, CSS ва Photoshop идома медиҳем. Ин набаъд бошад мавзӯи ссилкаҳо, яъне ки суроғаҳоро дар санади HTML дида мебароем. Барои пурратар ва фаҳмотар шудани мавзӯи ҳамирӯза, ман санаде ки дар нақша доштам, санаде ки тартиб додагӣ будем, андаке тағйирот ворид намудам. Ана дар санади Word тағйирот ворид намудам, бо хатҳои сурх калимаҳоро навистам. Яъне ки дар мавзӯи ҳамирӯзаи мо анамин калимаҳо ҳамчун суроға ёки ҳамчун ссилкаҳо хизмат мерасонанд. Хулос, дар веб барноманависӣ умуман дар сомонаҳо се гурӯҳи ссилкаҳо мавҷуд ҳастанд. Яке гурӯҳи ссилкаҳо ба ягон намуди файл, аниқтараш се гурӯҳашро дида мебароем. Якеаш ба файл муроҷиат кардан, дигараш муроҷиат кардан ба ягон ашхос, ссилкаҳо ба почтаи электронӣ, ссилкаҳо ба Skype, ссилкаҳо ба шабакаҳои иҷтимоӣ ва дигарҳо. Дигараш сеюм гурӯҳи ссилкаҳо дар дохили худи сомона ки аз як нуқтаи сомона ба дигар нуқтаи сомона ҷаҳиш мекунем. Мисол, баъз аз пахши тугмачаи гузариш ба сомона, ба охири сомона, саҳифаи сомона бояд ки ҳамун ба охир баргардад. Хулас, ҳамин се гурӯҳи ссилкаҳоро ҳамирӯз бо шумоён дида мебароем. Чӣ хеле ки аз расм дида истодатон, аз поёни расм ссилкаҳо аллакой ҷо ба ҷо гузошта шудаанд. Барои ману шумо низ бояд ссилкаҳои мо аз поёни ҳамин расм бояд ҷойгир карда шавад, ҳамчун сомонаи профессионалӣ. Барои ҳамин аз поёни ҳамин акс ссилкаҳои худамонро гузоштанро оғоз мекунем. Барои ссилка гузоштан барои мо теги лозим аст ва намуди умумии шакли пурраи гузоштани ссилкаҳо чунин аст. Реф баробар дар дохили нохунак суроғаи ҳамун ссилка, суроғаи файле ки ману шумо мехоҳем ки намоиш диҳем мегузорем. Дар ҳолати мо файли мо ин файл акс ҳаст. Барои ин акса кофта намегардему, яке аз аксҳое ки дар ҳамин санад дида мешавад мегирему, суроғи ҳамуна монд. Медароем материал, фото, бигзор ки ҳамин акси дида истодатон, бигзор ҳамин акс бошад. Акси бо рақами 14 ва намуди JPEG. Кодашро менависем. Кодашро ман аз инҷо нусха бардорӣ мекунем ва инҷо гузошта фақат номашро тағйир медиҳем. Акси рақами 14, формата рақами JPEG. Файлро тегро мепӯшем ва ба тег ном мегузорем. Ном ягон чӣ хеле ки инҷа ба ном гузошта шудагӣ тег аксҳо. Бетон чунин бигзор ки чунин бошад. Аксҳо ва тегро гашта мепӯшем бо чунин тарз. Тег ки пӯшида шуд, ябор сабт мекунем ва аз назар мегузорем чӣ ҳодиса рух медиҳад. Яъне ки кушода шуд бо номи акс. Агар пахш кунем, агар акси вазири маориф, ман акс кушода мешавад. Ва бетон як атрибути дигари ссилка сохтанро дида бароем. Атрибути дигар вазифаи дар вкладкаи дигар кушодани ссилка ифода мекунад. Атрибута ҳамроҳ мекунем. Номи атрибути мо target дар дохили нохунак blank. Яки ин маҷбур мекунад, водор мекунад ки ссилка дар дигар дар ён кушода шавад, дар ҷои худаш не, дар ёни дигараш кушода шавад пас аз пахш. Хуш, атрибут сохтем, яъне ки ссилка сохтем барои акс, анакун ссилкаи дигар месозем барои видеоҳо.
ман пешакӣ дар папкаи html видео ҷобаҷо кардам. Папкаи html, папкаи docmat ва видеои рақами 1 ва ҳамин суроғаро ба компютер медиҳем. нусха бардорӣ мекунем ва аз поён мегузорем. Фақат номи файл иваз карда мешавад, материал нест, инҷо тоза карда мешавад. доп хати пӯшида, номи файл 1 нуқта mp4 ва ин номаш иваз мекунем видео ва сабт карда месанҷем. ана видеоҳо пайдо шуд ва пас аз кушодан видео кушода мешавад аллакой дар дигар вкладка. яъне ки ман шумо аллакой акс кушода метавонем, ман шумо аллакой видео кушода метавонем. анакун ҳамроҳ мекунем, акс ҳамроҳ шуд, видео ҳамроҳ шуд, ҳамроҳ мекунем аллакой сурудҳоя. метавонем дар ин ҷо ягон боз вкладка созем ва ба ягон суруди дигар. суруд низ аллакой ман аллакой омода кардагӣ ҳастам. дар ин ҷо метавонед аз папкаи доп суруда интихоб кунем. хай интихоб мекунем. ҳаминро нусха бардорӣ мекунем. аз поёнаш мегузорем. фақат тағйир медиҳем ном ва шакли информатсияро. мод mp3 ислоҳ мекунем ва сурудҳо сабт мекунем ва месанҷем. ана дигар кушода шуд, вкладкаи дигар кушода шуд, вкладкаи сурудҳо. яъне ки агар зер кунем, агар суруд мехонад инҷа аллакой. мегузорем ба оқиб. аллакой бинед мо се гурӯҳи ссилка, як гурӯҳи ссилкаҳо дорем ки танҳо ба ягон файл суроға дода шудааст. акун дар интернет баъзеатон вохӯрданатон мумкин ҳастетон ки файлҳо чӣ гуна скачат карда мешавад. яъне ки чӣ хелин созем ки ҳамун суруди мо скачат карда шавад, ҳамин хел функсия ҳосил карда шавад. мисол агар мо зер кунем, агар ин скачат намешавад, ин файл кушода мешавад, тамом. скачат кардан аллакой имконият надорад. ҳамин чӣ гуна тағйирот ворид кунем ки пас аз пахш кардан скачат карда шавад. хуш, ана ҳамин масъаларо ҳозир иҷро мекунем. барои ин барои мо зарур аст ки ана ҳамин файле ки ману шумо скачат кардан мехоҳем, ҳамин аввал архив кунем, яъне ки бойгонӣ созем. бигзор ки ҳамин бошад. давоед архив бойгонӣ месозем. номаш 1 окей. ана бойгонӣ сохта шуд ва мо кодро иваз мекунем. копия ва мегузорем. 1 нуқта rar ва скачат кардан ба тоҷики чӣ мешавад? хай битон скачат кардан бошад. бигзор ки меха бошад. ман гумон дорам ки ҳакта калимати кумитаи забон ва истилоҳот мана ба шуд наметиҳам. тест мекунем. дидем аллакой рангаш ҳам дигар шуд, намудаш ҳам дигар шуд ва пас аз пахш кардан аллакой ин ба таври автоматикӣ файли мая скачат карда дод аллакой. агар ин ба зер мекардам, агар мехонд, агар ҳозир ин ба зер кунам, агар мо аллакой файлҳоро скачат карда додааст. яъне ки бо анамин тарз файлҳоро скачат кардан мумкин, ба худ гирифтан мумкин. хай ягона проблема ҳаст ки ҳарфе инҷа хурд кардагӣ. ман инҷа ҳарфи калон, хай барои оро доданаш, хушрӯ шуданаш, ба зеб шуданаш ҳамин ҳарфҳоро калон мекунам. сабт мекунам ва месанҷам. мана бинед ҳамаш баробар шуда истодааст. хулас
мо бо се гурӯҳи файлҳо ссилка сохтем. метавонем ино рангашро дигар карда монем. Инҳо аллакой шуданд. Анакун барои ман мактуб ба мо бо ин ссилка сохтам накор. ссилкаи мактуб ба мо андаке фарқкунанда аст аз он ссилкае ки шумо дар ин ҷо дидаистед. боз ҳам ссилкаро тартиб медиҳем. боз ҳам а, боз ҳам шрифт баробар дар дохили нохунак. фақат ин камакак фарқ мекунад. mail to ду нуқта mail to ду нуқта ва суроғи почтаи электроне ки бар он мактуб ирсол карда мешавад. мисол аз они ман a нуқта aminov собачка hotmail.com. хулас ин ба пурригӣ иҷро карда шуд ва менависем ба мо мактуб ирсол на не чӣ буд инҷо аз хотири фаромӯш кардагем. мактуб ба мо мактуб ба мо ва пас аз ҳаминро иҷро кардан мо бо зарур аст ки теги кушодаамонро гашта пӯшем ва месанҷем ки ягон чиз иҷро шуд. мактуб ба мо. агар мо инро зер кунем, агар мани поинаша бинетон mail to aminov@hotmail.com шуда истодааст. агар мо ино пахш кунем, агар мо мактуб мефиристонем. бо кадом роҳ мегӯяд ту мактуб мефиристем. Google Chrome аст, Outlook аст ва ман бо ҳар роҳе ки барои худи истифодабаранда маъқул бошад. хай мо ино интихоб намекунем. хулас ки мо аллакой сохтем. ва сеюм гурӯҳи ссилкаҳо инашам аллакой сохтем. ва минбаъд сеюм гурӯҳи ссилка монд ки гузариш ба сомонаи ахира. яъне ки ман ссилкае бояд созам, суроғае бояд созам ки пас аз пахши тугмача ман бояд ба охири санад қадам ниҳам месозем. ин ссилка камакак фарқкунанда аст. инҷа ба ман яку якбора гуфта наметавонам ки ба охири санад гузар гуфта, барои он ки нест иҷро карда намешад. охир ягона варианте ки ҳаст барои ман, метавонам ман мустақилона ба охири сомона гузарам. аввал метка созам. пейнавал пешам метка месозам барои худи ҳамин ссилка. метка а name баробар ягон нишона мемонам ман. нишонаи як ва аз боло омада баъд ссилка месозам ман. ва рамзи решетка нишонаи як фақат дар дохили нохунак. баъде ки шуд гузариш ба сомонаи ба охири сомона. ва пас аз ки ҳамааш иҷро шуд метавонем аро пӯшем. ин тарафам ба метавонем кордор нашавем. сабт мекунем ва месанҷем. гузариш ба сомона кушода шуд. агар пахш кунам, агар манро компютер ба охири сомона оварда мепартояд ва ҳатто ҳам инҷа ба гуфта истодааст ки нишона як ба гузашта шуд гуфта. агар ман ин тараф биём, агар ман кор карда биём, агар менависад ҳаминҷа ба гуфта. агар гузариш ба охири сомона зер кунам, агар охири сомона мепартояд.
ва метавонам боз инҳоро ҳарфашро калон кунам, ба ин монанд кунам. Ҳамина ҳама хеле масалан гузариш ба охири сомона. Гузариш ба охири сомона. Ва пас аз сабт намудан метавонам тест кунам. Бинед мана ҳамаи андозаи ҳарф ягона баробар шуд. Ва ягона проблеме ки ман дорам, ссилкаҳо нодуруст ҷобаҷо карда шуданд. Яъне ки ба он тавре ки ман мехостам, акун метавонам ки ҳамеша як ранг кунам. Ҳамеша як ранги бигзор ки сурх бошад. Ба он тарзе ки ман мехостам набуд. Инҷа дар инҷо дигар шакл гирифта шудааст, дар инҷо бо дигар шакл оварда шудааст. Барои ҳар яке шумо вазифа дода мешавад ки чунин ссилкаҳо тартиб диҳед ва чунин файлҳо тартиб диҳед. Аз он ман бигзор ки агар якта видео бошад, аз он шумо метавонад 4 та 5 та видео бошад, ссилка ба сурудҳо 5 та 6 та 7 та 8 та сурудҳо бошад, аксҳоем ҳамчунин бошад ва дар як шакли муайян ва зебо бояд нашар кор. Ман чунин шакле ки ман ифода кардам. Хулас, то боздид.